Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, бисёриҳо шумо савол метиҳед ки апай хосият шумо чӣ ба ҳеҷ вақт дар хели ширкато кор намекардед ва маҳз омада дар Atomi кор кардед. Дуруст аст ки шумо медонед ки мара пайваста файрод мекарданд, вале ма ҳамин уҳдаи хариду фурӯш намебаромадам. Дар дигар ширкато бояд ки ҳар моҳ харид кунӣ ва он маҳсулота бояд як хел бифурӯшӣ, як бисёр мешава ку. Анами кор ай дасти ман намеомад. Касе метавона ошу шава, духтарако маладес дар дигар ширкато ай уҳдаи ҳамин кор мебироянд. Ма ҳамашонда муваффақият хоҳонам. Ба ҳамин хотире ки харид доштак ман натонистум да мисол ҳар моҳ харид кунам бовай ма чӣ кор мекунам чизе ки мада дар кор нестай. Ана ма имина Atomi барои ҳамин омадам ки дар иҷа ма хариди зиёд надорам. Чӣ хеле медонед ма мард харид кардам, не ки ма мегум ин моҳ яда чизи дар кори худамда бихарам, чизе ки худамда дар корам. Ана дӯстони азиз, ба баъдан шумо мегӯед ки мо мехоҳем кор кардан апай хосият, не ки рақамҳои худтон намонед. Дӯстони азиз, Atomi да мо рақами бегона надорем. Мо ҳамамон як линияем ва команда қати кор мекунем. Як кас реклама мекунад, як кас одаморо регистратсия мекунад, як кас мефаҳмонад, як кас маҳсулота нишон медиҳад, як кас ай уҳдаи ҳамаи кор намебарояд. Барои ҳамин дӯстони азиз, рақамҳое ки дар рӯи экрананд ин рақамҳои моанд. Мо группаи кори дорем. Агар хоҳе қати мо кор кардан, марҳамат рақамҳоро бинависед, мо шумота ҷавоб медиҳем, оиди кор мефаҳмонем. Ана баъдан Atomi барои ман чӣ имкониятҳоро пеш овардагиҳад дӯстони азиз. Бо Atomi ман дар хона шишта кор мекунам. Расходи зиёд намекунам. Маҳсулоти беҳтарина барои худам мехарам ки ман духтарако ай маҳсулот 100% розиам ва касоне ки ай моҳ харидагиянд ҳатман отзывошона нигоҳ кунед, ана мехелад. Барои ҳамин Atomi ҳам маҳсулоти беҳтарина ба нархи дастрас мада метиҳад, ойлики нағз метиҳад ва вақти зиёди мара намегирад. касоне ки мехоҳед дар командаи мо ҳамроҳ шавед, марҳамат рақамамон дар рӯи экран бинависед, мо оиди кор шуморо мефаҳмонем. Чӣ хеле ки гуфтум, дар муддати кӯтоҳ шумо метавонед ки ранги мо ойликҳои калон калон гиред. Салому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, дина ма беҳуда мавзӯи дузандаҳоро нагуфтам. Барое ки ман имрӯз пеши дузанда рафтаним, якта материал паплина ҳарду 4 дойчинки заказ кардам. оз мерам аз салони менеҷер мегирам. Якта дига худам мехоҳам ранги маша бигирам, материали маша маъқулам шуд. ана барои ҳамин мавзӯъро ман дина бардоштам ва беҳад одамо қати ман розиянд. фикри ман қати ки дар қишлоқҳо духтан беҳад арзонай киртадӯзӣ даоҷа 30 сум 40 сум ҳам хеле карочи киртора медӯзанд. хая ними дига одамо гуфтиянд ки хай дӯзандарам зиндагӣ дора ба чи ҳаминда киртаитра будӯза. анаҳо дӯзандарам зиндагӣ дора медонам. дӯзандаам ранги ма камкам баднавса кайда ман рекламаро як гала мегирам, успед намекунам бикунам да. мисол вақти реклама мегиранд ман мегӯям чун ки навбаттон расид гап мезанамтон мегӯям навбатшон оли намераса, барои ки ҷо 10-12 касайда камуш баъд як хелош 3 реклама доранд 4 реклама доранд баба ёам гизала мешаванд. инам хеле дӯзандаам ҳама хеле хелум ранги ма перебор мегирада, нормаи худаш не зиёдтар мегирам. дӯстони азиз, чӣ навигариё наконец-то дина ма салон рафтам, қошо массоз кардам ва дина чикор кардам. ма салончи мара гуфт ки 1 солу духтаро 2 моҳ шудай растушовкаи ма ҳамаха истодагия хира нашидестай, камта хира шидая, не ки бигем нест намешавад. чӣ хеле ки духтаро ма шуморо 100 боро дар видео мегӯям растушовка накунед, намерава. анами қолаби қошт дига рафтам мегири то ира равондан дар корайда, ама хеле процедураҳои равондан метарсам. даже вақте ки нохунома хушрӯ мекунам баъд равонданаш да ман метарсам да мекунам. хеле то бои представить ира ба чим чӣ хеле ультрасвети чумчи меравондиянд. ана барои ми ба хай гуфтам ки хай мо нушакколи намеравонем, ки ба ходи худаш мерава. ана баъд қошома хай соз кардак, памадка додак. ма гуфт ки ина дига бисол чӣ наша гуфтам меша ки қошота. ма якм бор худам памадка кардам духтаро. ана баъдам мавзӯъ дигаст рафт, қошта рафт. гапи занакиам хелайда як сар мекунӣ дига чӣ мера. хулоса аҳози ман мерам материалома мегирам, имрӯз дӯзандада мебарам метиям ва мебинем ки чанд рӯзда киртаи мара медӯзанд. ирӯз духтаро ирӯз 2 августай дута паплина мебарем. олбо нишонтон метиҳам чӣ хеле паплиноя духтарако.
Она дядя Лафруз матам ты либоси мактаби уже. Ина духтаро ил паплини машай дузондак овардакша нигина дура мактум амира брам бе нигина шабиум бигирам ҳами цветш мада махкул шудак. Саусшам будам ҷа мана гирифтабдум наси бозор мерам мегирам. Ана бозор омадам духтаро как раз бе нигина шаёфтум. Ух қимат не 60 сомон. Ай машара ма 70 сомон гирифтабдум. Ина нигина дошам мегири гуфт 70 сомон. Ки саус буд мактум не ма ина миша мегирам бад ина миша гирифтум. دخترو اینا ما دتا پاپلین گرفتم اینا ایش رنگ پاپلینی ماشه های نکی ای به نگینه شا گرفتم ماده به نگینه ماده مخولای ماده вообще материалы به نگینه بسیارتر مخولان ایمینا هم سه ساوزش بود نفردگ ما тридоченьки گفت چند نموده یا جدا نکی ما اجاره نیفتم انا ایشا ایتالیانکا پاپلینی ایتالیانکا ایرا тридоченьки да заказ کردم دلی باسوش 250 سومیای маята гирифтум ана занда мебарам шунака як сифатш ау чанд борҳо фарқ мекунад дӯсто ами паплини танагӣ чиай 180 сум харида будам як бор ношушта уже сумка кабуд шида будагда рангаш вообще дига хишид ма гуфтам ки сумкаи ма чива кабуд шудеста молочный цвет бежевый оказывается и аями кирта мегзара шушту полный рангаш рушан шид ана куҷо мебарам дузандаe ки да атоми кор мекуна ҳамуда мебарам охирон бор ҳавай да бурда будам шурӯъ духта буд куртома ба дилам осинош нормальный пешакош на танг на қишо чёткаи худам баъд ами киртаи ки оз нишонтон мезам мирам бисёр дамои да кичу духти мақул шон шуда буд ами духт ҳамуда мебарам медузонам чияй яча мегум ха тестарак будуз яча бадтарак будуз ниша тестарак будузам яки уша Дилафруз мега иш безеб гуфтум не и хушроакай хусанам хози нишон метам и киртара пешакш чи хели буд на тамошобино и киртанам хелияй ози мада бу киртаҳои чӣ нафурдиста пешишон и қак шуд аввал анам қак шуд мепӯшидум ози бои кал мегум киртарак маҳкамтар боша осинош дароз боша анам хел и киртам бисёрида мақул духтуш ма пурсиданда киҷо духти дар киҷо ма духтаистам киртаҳома ҳозир влогои пештара дида бошен дар тарафи повороти 104 зоир мара уҷора нишон дода буд ателе ба фикрам немуш намедонам чи ҳол бирам бо видео мекунам мепартонтона хулоса дӯстонам хеле масъалаи киртадузу вазнин ана мебарем мебинем чанд нуқта киртобуна медузанд ана нархошам мефаҳмем хай ваё ҷое ки ман мебарам артерлай уже маълуме ки ваё аренда меспорам нархҳои ваё бояд ки камтар қиматтар боша ай заное ки дар хонашон мешинану медузанд вақте ки дар хона мешинем медузим сол ягон чӣ намеспорида уҷа раҳпули расход мекунӣ артелда аренда меспорӣ бо ман намедонам ягон чии дига за компанию меспорӣ абед барои ин нархҳои ваё естественно фарқ мекунад ай нархҳое ки дар хонаҳошон мисол 30 сум медузанд даже 30 сум медухтиам дар тарафи вилояти суғд далески 100 сум баъд духтаро чӣ гуфтаним касоне ки платья мепӯшанд мегӯянд чӣ вақте платья намепӯшӣ платьяам ранги киртоа ман хел мекунам ки ҳами одамои қадпаста платья намезеба хушругӣ ҳамун кирта наметова даже материалҳои домандор инми мо одамои қадпастаку хушругиш вообще нишон дода намешавада ҳамун гулои болош поёнаш намерасад ай қади пасти мо ана мисол ягон инстаграмда мебинем мисс фортуна қад баландо хе мепӯшанд умеда парсаево вайда материал хушругиш метова қади пасти мо дана платья хушругиш метова поёншам агарем бубри ва на киртаҳое ки хеле гулои домандор доранд анам хе дӯстои азиз короче чия пакет дар кора Дилафруза пакет дар кора биги пакет да гуфтум ваё рамон насиб баъди обед мерем кеши дузанда беҳад ҳаво гармай зиёрат мегӯянд ки ҳамун пудрае ки руд ялақас мекунад чӣ хелия и пудране кушон солнцезащитный ай атомияй инами духтаракоти дистеша 1200 рублай майда чизапай гулҷиҳон короче мада барвақтар омад расидак ҳамин руд да мекунӣ ки буд ялақас мекунад ранги ҳамун пластмассиё мешава
бо дронаш чанд чизи дигар дора, короче, чанд свойствоҳои дигар дора. И ӯ кушони чандага неста. И кушон инми як чие ойнаш қа тозае. Худаш ай тозаги ина дӯсто. Де ҳама хел чия кама как дора хел мекунем. Неки ами рута намесузона офтоб. Баъд бо чӣ функсия дора ҳам бо инами чизои абсолюта дар вуҷудаш дора ки рутаи хеле таранг мекунаву мулоим дина салом рафта будум мега ки чико кади рута гуфтуми чи атоми ҳама чизи атоми гуфтум истифода бурдистам шампун атоми бальзам ҳама чизои атомиро камкам истифода бурдистам фақат ай креми чортага надорум наҷи ҳастай неки ай ма нестай ай ма худохоҳа омадаистай ай уфарои кадагиам насиба охири ҳафтара мея ба уже уход аст ва ими ручками ай атоми мекунам. Баъд ахтар омада медони чи дар кураи мада ҷои чи дар кураи меган дадшам безинак мекунам медони ҷое ки сандуқора ай сар дигахе мекунам ку ма бояд аму сандуқа аму оҳание ки навк шуду маштақ паштақо ай дуруш гирифтам дигахе кунам барои ки оҳани буд дар берун монда буд вақти ремонда занг задай ва имкон надора ба фикрам ки тозааш кунӣ брава ана ҷуда кам сандуқора гриделка мекунам ку болоша хуари ма кадаги гуфт корвона бра пурс рости гап сари пурсидум корвон мега ки мо намекунем цехай чия ҳамун ҷоша агар бидонед ами комментарио бинависе мож ва боҳнаи ма ягон каси дигарам дар кора ягон каси дигарам сандуқоша дигахе каданиай ма мегум тари латтагиёш бикунам меган кандакорӣ кунӣ зудтара меиста у латтагиёш чиркин мешавад туда-суда намедонам оҷа ба фикри шумо чӣ кунем кандакорӣ кунем ё моганда ҳами занг мезанам ку намезанам як бор нам занг дада буд на бардоштум на боз занг занг чихе занга мебард як соатга мезанам монтажа монтажда бисёр занг мезанам